салому дуруди бепоён ба тамошобинони шабакаи Даво. дӯстони азиз, қабл аз шурӯи навор аз шумо хоҳиш мекунам ба канал подписатсия кунед, чунки дар ин канал мо бисёр наворҳоро барои саломатии шумо мекунем. инчунин дар канал ба наздикӣ конкурс сар мешавад. дар конкурс аз байни подписчикҳои канал мо як нафарро ки комментария менависад бо тарзи лотарея куракашӣ интихоб карда ба ӯ иншоаллоҳ ки телефони Redmi Note 8 Pro-ро тӯҳфа мекунем. ҳатман худи ҳозир обуна шавед ва комментария нависед. имрӯз дар бораи равғани имбир ки аз растании бениҳоят шифобахши имбир дар Египет ё Миср тайёр мешавад суҳбат мекунем. имбир фикр мекунам нест шахсе ки дар бораи ин растани бениҳоят фоиданок нашунида бошад. аз рӯи фоиданокиаш онро ба женшен ки яке аз растаниҳои дигари табобатӣ ба ҳисоб меравад баробар мекунам. албатта дар ин навор дар бораи таркиб ва фоидаи равғани имбир суҳбат хоҳем кард. хуб, таркиби равғани имбир ки дар Миср тайёр мешавад аз витаминҳои гуногун бениҳоят бой мебошад ва аслан дар Ҳиндустон ва Миср мерӯяд. акнун биёед дар бораи се фоидаи асосии равғани имбир суҳбат мекунем. якум, барои асаб яъне нерв. харобшавии асаб вақтҳои охир дар байни мо бисёр паҳн шудааст. ҳатто ҷавонон баъди андаке гап сарвайрон мешаванд ва ба қавле гӯем психӣ мекунанд. равғани имбир беҳтарин даво барои ин гуна шахсон мебошад. барои табобат бояд ҳар шаб пеш аз хоб як қошуқчаи майдаи равғани имбирро гирифта дар ками об, сок ё шир якҷоя карда менӯшем. ин гуна табобатро ақаллан 14 рӯз давом бояд дод. иншоаллоҳ ки асабатон бениҳоят ором мешавад. дуюм, барои дарди сар. ҳастанд шахсоне ки моҳҳои дароз ва ё тез аз дарди сар азоб мекашанд. дарди сар танҳо баъди хӯрдани доруҳо мегузарад. барои ин гуна шахсон равғани имбир беҳтарин даво аст. ногуфта намонад ки ҳатто дар давлатҳои аврупо бисёриҳо дар вақти дарди сар ба ҷои дории ибупрофен имбирро истифода мекунанд. тарзи истеъмолаш мисли дар боло зикр шуда, яъне ҳар шаб пеш аз хоб як қошуқчаи майда бо каме шир омехта карда менӯшед ва иншоаллоҳ ки бо хости худо дарди сар нест мешавад. сеюм, барои табобати грипп ва сулфа. акнун ки хунукиҳо сар мешавад, бисёри мо гирифтори бемориҳои грипп ва сулфа мешавем. албатта ин бемориҳоро мешавад сари вақт пешгирӣ кард. барои ин ҳар саҳар пеш аз ба кор рафтан дар шиками сер як қошуқча аз равғани имбир бо каме об нӯшед. имбир иммунитети шуморо бақувват мекунад ва бадани шуморо зидди ҳар гуна вирус, бактерия ба мисли грипп ва сулфа муқовимат нишон медиҳад ва шумо иншоаллоҳ ки табобат меёбед. имбир албатта ба шахсоне ки язваи жилудка ва рӯдаи 12 ангушта доранд мумкин нест. инчунин барои кӯдакони то 3 сола ва занҳои ҳомилаву ширтӣ. барои харидорӣ марҳамат ба ширкати даво ки аллакай чанд сол шуд ва Миср ин доруҳоро меорад муроҷиат кунед. ширкати даво ҳатто барои ҳамаи ин доруҳо албатта сертификати качества дорад ва шумо онро дар экрани худ мебинед. ба рақамҳои дар экран буда занг занед, заказ кунед. ба тамоми шаҳрҳову деҳаҳои Русия тариқи почта мерасонанд. агар видео ба шумо маъқул шуд, ҳатман лайк монед ва тариқи имо ба ёру дӯстони худ равон кунед. боқӣ худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. алайкум бародарои тоҷик, ҳама халқи тоҷик. намо канали Голос Мигрант дору заказ кардем. мо дар шаҳри Краснодар, город Новороссийский. дору заказ кардем. течени як ҳафтада ба мо равон кардам. ҳозир мо гӯй мекунем ки чизе рӯӣ карда гуфтагием, чизи доруи гуфтагием, ҳам доруҳо ҳастанд ё нестанд дар инҷа. ҳозир гӯй мекунем, якҷоя мебинем бачаҳо.
доруҳое ки мо заказ кардем ҳамун доруҳо ҳастанд ё нестанд. имрӯз мо овардам ба ҷои кормона дастрафка кардам. Бояд кардам мо миннатдоригии худро ба канали Горос Мигрант ва бародарҳое ки роӣ кардам ба мо миннатдоригии худро мерасонем. Ҳозир мебинем бародаро ку чизи мо равон кардем, ҳамун чизи мо гуфтем заказ кардем ҳамун доруҳо ҳастанд дар инҷа ё не. Ҳозир бародаро ин намоӣ мекунем, мебинем якҷоя чизе ки мо заказ кардем. Мо дар тарафи Краснодар бачаҳо кор мекунем. Шаҳри Новороссийский. Муддати як ҳафтада за ҳафта пеш заказ кардем. Имрӯз овардан расондам. Ба ҷои кормона чун овардам. Ҳозир мебинем чизи мо заказ кардем ҳамо ҳастанд ё нестанд дар инҷа. ҳамун заказ кардагиҳомон ҳастанд. хоб дигар чӣ бошад? ишам ҳамун гуфтагимон ҳастанд. ҳозир бо калонишам мекушоем чӣ бошад дар инҷа. Ки барои эҳтиёт нашкана гуфтам пешондаасташ. ишам манам гуфтагиҳомонай. Дам нафар бачаҳои тоҷика заказ кардем. Шаҳри Москва ба Краснодарский край, тарафи Краснодар, шаҳри Новороссийский. Муддати як ҳафтада омадан расидан ина. Ношам омӯхтагиҳомон. хоб бародаро чизе гуфтем ҳамун доруҳое заказ кардем ва мо омадан расидам. Як бор дига миннатдории худро ба канали Горос Мигрант ва бародарое ки упаковка кардану ба мо равон кардан миннатдоригии худро мерасонем. Як ҷаҳон ташаккур. Раҳмати калон.